салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гироми, яъни ҳол қарор ҳастем дар территорияи поёни корвон. Аз ин тараф худи бозори корвон мебошад. Аз ин тараф чӣ хеле мебинед новостройкаҳои корвон, поёни корвон. Аз ин тараф агар болотар равем, мошинбозор мешавад ва роҳи Душанбебохтар. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ҳамин маҳалла ҷойгир аст. кӯчаи Қаҳрамон мебошад, хонаи 697. ҳавли хуб аст. марҳамат сар. ина марҳамат дӯстони азиз, дарвозаи ҳамин хона, хонаи 697 мебошад, кӯчаи Қаҳрамон, поёни корвонда. қариб 7.5 сотиқ замин ва 7 дар хона дорад. навора ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. дар ин тараф дӯстони азиз меҳмонхона, хотиррасон мекунем, ҳама хонаҳош ремонт доранд ва дар ин тараф бошад ҳоҷатхона. ҳавли 2 ҳаммом ва 2 ҳоҷатхона дорад. боз сеюм ҳоҷатхонааш дар берунай. ҳозир камтар пас нишон медем. ина марҳамат дӯстони азиз. ин меҳмонхонаи дӯстони гиромӣ мутаассифона калидша гум кардагиянд. бори ҳамин рози айтреза нишон медем. хотиррасон мекунем ки ҳама хонаҳо ремонт доранд. акнун мегзорем ба бинои дошунага. тамошобинони гиромӣ, худи хона бинед чӣ қадар зебо сохтагианша. дар ин тараф дегдонхона ва роҳи падвал, яъне дари падвал мебошад. аз ин тараф трезаоша дида метавонед. пакхонаи ҳамин бино 8/10 мебошад. бениҳоят калон аст. баъди сёмкаи ҳамин хонаҳо падвала нишон медем. ҳавлия заминшам калон мебошад, қариб 7.5 сотиқ. марҳамат худи хонаҳо калидори калон дорад. дар ин тараф лестница мебуроед ба дуи мошина. дар дуи мошина боз балкон ҳаст. ва дар ин тараф дӯстони азиз якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра. дар ин тараф бошад кухни ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. марҳамат аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ сар мекунем. адреси хонаи пурратар мегӯем дӯстони гиромӣ. дар поёни корвон ҷойгир аст. кӯчаи Қаҳрамон мебошад. хонаи 697 рӯ ба рӯи заправка ва пеши стадиони футбол. документҳои хона ҳамаш 100%. инҷо бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона обши 7 дар хона дорад. 6 хона дар ҳамин бинои 2 этажа, 7-ум хона ин меҳмонхонае ки дар берун буд. мегузарем ба 3-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. хеле ки мебинед ҳама хонаҳо ремонт доранд, полуш ҳамаш паркетай. акнун мегузарем ба кухни. ҳавли 1 кухни ва 1 дегдонхона дорад. дегдонхона дар берун. дар наздикии хона мактаб, масҷид ва стадиони нав ҳаст. дар ин тараф бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом якҷоя мебошанд. боз дар дуи мошинаам ҳаст. якум мошинаро буд кардем. дар якум мошина 3 дар хона, 1 кухни ва 1 ҳоҷатхонаву ҳаммом. акнун мебуроем ба дуюм мошина. дар дуюм мошинаам 3 дар хона, 1 ҳоҷатхонаву ҳаммом ва балкон аст. 4-ум, 5-ум ва 6-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом ва дар ин тараф бошад балкон. акнун мегузарем ба 4-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. мегузарем ба 5-ум ҳуҷра.
ва охирон ҳуҷраи истиқоматии ҳамин бино, шашум ҳуҷра. ва дуюм ҳоҷатхонаву ҳамом. ва хотиррасонӣ мекунем ки бо свет ва об ягон проблема надорад хона. сиёмкаи хонаҳоро буд кардем, акнун мегузарем ба беруни ҳавлӣ, якбора ҳолати обшам нишон медем. хеле ки диден бо об мушкилӣ нест, ҳама вақта мебошад, ҳам свет, ҳам об. дар ин тараф дегдонхона ва дар ин тараф подвал, яъне такхона. баландии подвал 3 метр мебошад. подвалаш 8 ба 10 мебошад, қариб ки 80 метри квадратӣ. нархи хона 1 миллион 700 ҳазор сомонӣ, $150,000 ё ин ки 11 миллион 673 ҳазор рубл. боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, ҳар се рақам WhatsApp имо доранд. рақамҳои Россия бошанд. дӯстони азиз, занг зада намешавад, фақат ай 10 феврал метавонед дастишда занг занед. дар ин тараф дегдонхона, дӯстони гиромӣ, ва дар ин ҷо бошад системаи об. нархи хона чӣ хеле ки гуфтем савдо мешавад ва алиш мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе 2 ё ки 3 хонага. сабаби фурӯхтан ин ба Федератсияи Россия кӯчидан мебошад. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 7.5 сотих замин, 7 дар хона, кухни, 2 та ҳамом ва ҳоҷатхона, 3-юм ҳоҷатхона дар беруни ҳавлӣ мебошад. ҷойгир аст дар поёни Корвон, кӯчаи Қаҳрамон, хонаи 697, рӯ ба рӯи заправка ва пеши стадиони футбол. документош 100%. марҳамат, подвали 10 ба 8 дорад. подвалаш 3 метр баландӣ дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, ҳар се рақам WhatsApp имо доранд. мактаб, масҷид ва стадиони нав дар назди хона. мо боша хайру хуш мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумода худо нигаҳбон.